баромади президент маҳқул шуд ба ман он чизе ки мисол гирем ки коррупсия вазифаи асосии худашро иҷро намекунад. ман собиқ коркуди оперативӣ ин коррупсия порагирӣ дар хуни ин система даромадагӣ аст. На ин ки мисол гирем ки агентство барба мисол муқобили ҷиноятҳои муташаккил дигар соҳаош ҳам МВД ҳам прокуратураш ҳам дигар ман боварӣ комил дорам ки пас аз баромади ҷаноби олӣ масалан дигар прокурорҳо масалан комиссияҳо дигар худашон аз пора гирифтан даст мекашанд. Ака шояд шавад ягон тағйирот валекин тағйирот значими калон не. Бошам як камтар мекунану бо ҳама қафам кори бори худ. Сабаб дар чи аст ки ҳамин хел мекунад? Сабаб маҳсулият чувство байна ҳис намекунад. На мақсад. Ам як мекунад, як результат мекунад, ки намо кардему, бо ҳама қафам кори бори худш мешавад ҳамо. Вы знаете, мне кажется, что будет, потому что он довел прям вот до сознания, он так красиво говорил, что мне кажется, понятно и правильно. Шояд назорат маҳдуд бошад. Ва инҷа назорат нест. Яъне он чизое ки пешниҳод мекунанд суханҳои ҷаноба, яъне ҳамон нафароне ки пешниҳод мекунанд ба мардум, мутаассифона онҳо худашон аз ин чи даст мекашанд. Вақте ки даст мекашанд, пас ки иҷро мекунад. Бояд гуфти бузургони мо як сухан доранд ки бузургӣ саросар ба гуфтор нест, 200 гӯӣ ними кирдор нест. ба дасти ҳалол чӣ хеле ки гуфтан бояд кор кардан дар кор. агар ки кор накардӣ имрӯз не пагоҳ бо як ҷазои дигарам медиҳанд ва бо ҳамин бо кори худ хайру хуш мекунанд.